Эконом мега, эконом. Ана шашликора бинед. Шер бачаҳо нигоҳ кунед, инами мурғиай. Мурғо тамом аҷали мурғо раси тамом. Гӯшти мурғай. Мангал дар кор не дига. Мангал дига дар кор. Чой кабута бина, ина. Бо мега ки намеҷуша, инами. Ина ака ҷушидан гӯш мо. Ина алова бина, алова бина. Ана алова бина. Амина даҳанаша мекуше, мана хокистарша ана мехе мегире. Печкаи мо эконом печка, ҳезум бая мешад, тапак бая мешад, хуб кӯмир бая мешад. Ана ки магазино доям оптум метиҳем, кида дар кори оптум. Хуб се намуд печка дорем. Ина драблкаи ураган дорем. Инами моторо. Агар аймо ки ва драблка харад. Основной мода нархш дар кор. Нарх основной мана ин сангдор ҳастай. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтежи. Имрӯз мо дар шаҳри Регар омадем. Универсальный печка, эконом печка мега. Ман худам оз ном додам, универсальный печка буда. Ина мехои ов ҷӯшонда метавонӣ, авқот мекунӣ, ҷӯшида иста. И алош сиз шидага ина. Алош ҳам нишон теда кан. Ина бо ипара камера ист биёред. Ина шашлик тайёр шуда ист. Биёред шашлик ба ина. Мурғӣ мегӯй, фарши мегӯй. Ҷигари мегӯй, ҳамаш аст. Ина универсальный. Бо иҷада дӯстони азиз нигоҳ кунед. Ина драбилком ҳаста. Драбилком ҳаста, печка, доставкаш ҳаста, драбилка любой шаҳр, мунтақаи Тоҷикистонда ҳаста дӯстони азиз. Ина агар магазинчиҳо гирифтани бошад 200 доставкаш кати. Бо нархошам кати гап задагим. Видеоморо то охириша тамошо кунед. Якта лайк кати дастгирӣ кунед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Мо сар кардем. Рафтем. Салом алайкум бародарони азиз. Мана печкаи универсал овардем, ай Ӯзбекистон, оригинал печка овардем. Мана нигоҳ кунед печкаро. Ина алова тамошо кунед, мана алов. Ҳезум алов, мана ҳезум алов шуда иста. Хоҳед кӯмирам мешад. Ина ин гарм буда. Хуб, эконом ина тамошо кунед, мана даҳан ай даҳанаш, мана даҳанаша камак мекушояд, ана мин эконом. Агар бисёр вай кунед, вай мешад. Расход бисёр мешад. Камак кушода мемонад. Ана михел кара тамом. Ана михел болода. Ана михел об ҷӯшида мегирам ана. Чой мекунам, авқот мекунам. О, боша када мегирам. Оз як хило оз иҷадам як одам гуфт ки болошта ҳеҷ намеҷӯшад. Хеле мешад. Не, мана дидем. Гармиша бинем, мана ҳавруха бинем, мана. Оз ман худам оз дидаистам. Аз самдила меҷӯшуда. Ана ки инҷа биёре. Ин ду қаватае, яъни болош дуяй, разми вайш, талчинаш дуяй. Мана ин бариш сеяй. Бариш сеяй бо мана инҷа ваё дора. Чӣ мега дополнительно айдуруниш мондаги мана. И тараф, чор тараф, се тараф мондагим, энеми чугунай, мана ина гирифта мешавад. Се тарафа хел часпондагӣ ки барои се тарафа часпондагӣ. Главни ҳамҷода месӯзад. Алло, главни ҳамҷода дар мегирад. Ана ки инҷа биёр бо. Хуб, ана мина даҳанаша мекуше, мана хокистарша ана мехе мегире. Инҷа мегире, мепарте, бо абрада мемонад. Патнос мондагӣ сразу ҳамона вай меша мегирӣ, а? О. Хуб, акаҷон мада як саволе, ҳамон савол бисёр одамо метиҳад, ман медонам. Ин фарқият ямӯз печкаи аввал худмон айку простор. Ай ҳамон кати фарқиятш. Фарқияти бародарҷон ин вообще дуд намебаро, ягон ҷош дуд намебаро. Дуд толка боло мера. Якум, аҳа. Баъд эконом мега, эконом аз рӯи ҳамин даҳанаш эконом мешавад. Мана даҳана бинеда, аз рӯи даҳан, ана даҳан. Агар бисёр кушои расход бисёр мешавад. Кам кушои ранги газ ана мехе камак мемонад. Тамом. Ба инҷа ҳама алов ҳама градуси баланд ана инҷа мешавад. Болода мешавад. Вале ҳамин кунҷда мондагӣ хеле то то мехӯрад. Ба ҳаминҷа сетка дорам, мана сетка дидем, сетка. Сеткаи чиндагим ки ана би тараф биёре, мана санга биёре, мана санга бине. Ин ами гарми сангда метиҳа, мана санга бине. Агар хоҳед кирпич моне, хоҳед санг моне. ин санг гарм меша бо 2 соат, 3 соат вақте ки алов мемурад, гармия меқапад. Хоҳед кирпич вай моне, сурх моне, хоҳед санг моне. Санга чӣ пуркадагия? Медони санг чанд гармира меқапад? Ина бо ҳоли ин ҷӯшида истаи мана. Бачаҳо ин печкаи мо эконом печка, ҳезум бая мешад, тапак бая мешад, хуб кӯмир бая мешад, ҳама чида. Бо нагӯем ки мо кӯмир надорем, ин
тапакда намешад, инда намешад, ин ҳамаашда универсал любойшта меша, мана любойшта. Любойшта меша. дуд намебро. Не, дуд вообще намебро. Хуб, се намуд печка дорем. Ин варианти мана ми хеле ҳам ҳастай мана. Без сетка, ин без сетка. Без сетка ягон чи монда наметавонад. Ягон чи намемонад. намемонад. Мана ин шабине, бо мана решотка кардагӣ, мана решотка барои автово пахто ягон чизи вай мемонӣ гармак места. Се намуд вай дорем, печка дорем. Ана иш барои санг. Барои сангда. Санг пур мекунӣ, инда мисол ягон вай об мемонӣ хеле. Сатилишка, оби сатила мемонӣ. Гармакам места. Оби тайёр, тайёр. Ина дӯстони азиз. Анаки магазино доям оптум метиям. Кида дар кори оптум доям ҳастай. 100 та 200 та кида агар маъқул бошад. Доставка чӣ хела акаҷон мисол доставка ҳам кара метиям, фарқ надора. Любой тараф да мана хоҳед драблка, магазинода драблка ҳам аст, печка ҳам аст, доставка кара метонем. Основной мода нарх дар кори. Нарх основной мана ин сангдор ҳастай, мана ин сангдор. 1500 бо муомила дорад. Ин сангдорш мана основной. 1500 мешад. Бо ҳастай ҳамин ҳолат ҳастай. Бе краска, краска надорад. Краска мена сиёҳ надорад. 1100 сум. Бо як намуди дига ҳастай 1300 сум. Решоткадор 1300 сум. И агар хоҳетон худотон краска кара гире. Бе краска бошад ҳамқа мешад. И краска намесӯзад. Мана ҳамин сиёҳ мана кардагӣ, мана об ҷӯшида истай, краскаи сиёҳ ин намесӯзад. 1200 градуста ин вай карагия. Фақат ки ҳамин вақте ки хонада мебарад, кӯча ба як алов кунад, и краска камтар худаш бу мекунад, ҳам бу вай шавад, баъд дигар ягон ҷош вай намебарад. Буи оҳан бирояд тамом. Ина дӯстони азиз бо чанд қадар кор боша ё тайёр мекунам. Иҷода рекламада ҳамиқа ҳаст. Бо чанд қадар кора ина магазинчиҳо боша ина заказ кунен 100 та 200 та 100% доставка кашкати рӯй мекунад. Бо нархошон дигар. Хуб, драблкаем дорем бародаро. Ана ки гӯш кине бародаро. Ина драблкаи ураган дорем. Инами моторо. Агар аймо ки ва драблка харад, агар яки мотор месӯзад, мотор ба гаранта надорем. Яке агар вай сӯзад мотор 700 сумда инами мотори напанава метием. 700 само. 1500 дар бозор истодаги инами мотор. Фақат мо клиентои худо монда метием. Ина бинед мотор мана. 6.5 киловатт, 3500 оборот, 220 вольт. Фақат клиентои худо монда. Ай дига ҷой мехаретон, дига дар бораи ин ягон маълумот дода наметонам. Моторам надора, ягон чи надора. Инами драблкои бо биёре. Инами мана 12 та теғ дорад, и 14 та буда. 14 та теғ дорад, 6.5 киловатт, 3500 оборот. Алафи қоқ, алафи тар, ҷарма, орд ҳамаша мекунад. Ина даҳаношам бинед, даҳаношам калон. Инҷа сетка меша, 4 та сетка меша барои ҷарма, барои вай. Анаку ин тарафа биёре. 4 намуд сетка дорад. Ина якта ҷармада, якта майдатар сабуста, якта алаф барои гӯсфанд. Якта даҳаниш ба дорад. Ина ки нигоҳ кунем, инҷа автомат дорад, мана автомат. Автомата ина худо момондагӣ. Инами заводской бо дорад, мана ина бинед мотор бо заводской дорад. Инами агар нагрузка боша, ин худаш мепартояд. Мана инҷа дахчик дорад, мана дахчики ток. Надорад аймо гирад, мо дастгирӣ мекунем. Мотор баям, теғош баям, корчош бо любой чиза ёрдам мекунем. Ана шашликора бинед. Рафтем агар. Шербачаҳо нигоҳ кунед, инами мурғи ай, мурғо тамом аҷали мурғо раси тамом. Гӯдако аки худаш хонада тайёр кардан мегирад. Мана гӯшти мурғ ай. Мангал дар кор не дига. Мангал дига дар кор не. Хоҳи мана ҷигар ҳастай, хоҳи мана шашлики фарши ҳастай, любой намуд шашлик ҳастай, хонада фақат тайёр кардан мегиред. Ягон праздник, ден раждена, любой чиза хонада мегузаронед. Кумрия универсальния ҳам кумр любой чида дар мегирад. Бо ина болошта шашлик мекунӣ, не о бо ҷӯшида иста ина ҳолия. Любой авқот тайёр меша 100%. Ман якум омадагимда гуфтам ин болошта чӣ хел гарм мешавад. Ин дута оҳанака мемонӣ тамом ака, любой чиза тамом тайёр карда мегирад. хоҳи табака ҳам меша табака. Адреси мо назди алюминзавод пеши мошинбозор қади трасада ака. Номеротон акаҷон.
119 81 11 10 ки агар биёяд драбилка хари меҳмондорӣ ҳастай шашлик любо чида укашад мекунем мана ҳастай. Аҳа. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.